бозиҳои ҷоми кафа ин як давраи омодагии дастаҳои мунтахаб ба бозиҳои финалии чемпионати осиё ба ҳисоб меравад. Аз ин ҷумла дастаҳои мунтахаби Эрон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ҳамаи ин дастаҳое ҳастанд, ки дар он ширкат меварзанд. Пас чаро якдигарро надиду нашинохту бо якдигар бозӣ накард? На танҳо дастаи мунтахаби Тоҷикистон душвориҳои худро инҷо меҷояд, балки дигар дастаҳо ҳам. Бо ин дастаҳо Тоҷикистон чӣ гуна бозиҳо карда буд? Мо ба як таърих назар мекунем. дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавре иттилоъ гирифтед, аввалин бозиашро бо дастаи мунтахаби Туркманистон мегузаронад. Сармураббии ин даста Мерген Оразов аст, ки капитании онро Алтилмурод Амалов ба ӯҳда дорад ва бо бозубанди сарвонӣ 53 вохӯрӣ гузаронидааст. Дар раддабандии ҷаҳонӣ дар мақоми 137-ум ҷойгир шудааст. Туркманистон аз дастаҳое аст, ки пештар дар бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё иштирок кардааст. соли 2004 ва 2019 ин даста дар бозиҳои финалии ҷоми Осиё иштирок карда аз гурӯҳ набаромадааст. дар охирин бозиҳои ҷоми Осиё дар гурӯҳи F дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон, Ҷопон ва Умон бозӣ карданд. дар се бозӣ шикаст хӯрда, ҳамагӣ 3 гол заду аз дарвозааш 10 тӯб гирифт. бо дастаи мунтахаби Умон, ки дар ҷоми кафа дар Ӯзбекистон дар гурӯҳи мост, ин даста бо нишондоди 3-1 мағлуб шудааст. соли оянда тими мунтахаби Туркманистон ба ҷоми Осиё 2024 рохат гирифта натавонист. туркманҳо дар бозиҳои интихобии марҳилаи сеюм дар гурӯҳи И бо дастаҳои мунтахаби Баҳрайн, Малайзия ва Бангладеш ҳунарнамоӣ карданд ва аз Малайзия 3-1 ва аз Баҳрайн 1-0 шикаст хӯрданду Бангладешро бо натиҷаи 2-1 мағлуб намуданд. 3 имтиёз ба онҳо имкон дод, ки ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё рохат гиранд. бо дастаи мунтахаби Туркманистон Тоҷикистон 5 вохӯрӣ анҷом додааст, ки аз 3 ғалаба ва 2 бохту 1 мусовӣ иборат мебошад. аввалин маротиба дар бозии дӯстона дар Туркманистон 2-0 мизбонон пирӯз омаданду дар 2 бозии интихобии ҷоми ҷаҳон дар соли 1997 футболбозони мо бо натиҷаи 2-1 дар сафар ва 5-0 дар душанбе пирӯз шуданд. дар бозиҳои ҷоми даъвати Конфедератсияи футболи Осиё 1 вохӯрӣ 0-0 ва вохӯрии дигар 2-0 дар соли 2008 ба нафъи туркманҳо анҷом ёфт ва бозии дӯстонаи охиринамон дар соли 2016 бо ҳисоби 3-0 бо пирӯзии Тоҷикистон хотима ёфтааст.